ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахштеҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем, пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар шумо давам халид хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон маҳсулот, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама бошад, марамат сурат маълумота дар WhatsApp имои экран буда рӯй кунем. дар видеои оянда ҳамин хел фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, аз территорияи шаҳри Бухтар, Ваҳдат ва территорияи Рӯдакӣ ва инчунин хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи хонаҳои ҳавлигӣ аз Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёбону Рӯдакӣ ва шаҳри Бухтар, Файзобод, Кӯлоб дигар тарафҳо ҳастанд. инчунин заминҳои фурӯшӣ аз шаҳри Бухтар ва аз дигар ҷоам ҳастанд. хоб курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 164 сомонӣ. навора сар мекунем, марҳамат, рафта то охираш тамошо кунем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кунанд, як компания грузоперевозка хубро ба шумо тавсия метиҳем ки компанияка Ёқуб яка бурӯи шуморо аз Москва, Московский област қабул мекунад ва ба территорияи Душанбе, Ёвон, Ваҳдат, Ҳисор, Регар ва инчунин ба территорияи Хатлон 25та ноҳияшта оварда мерасонанд. аз шаҳри Бухтар сар кардагӣ то Данғара, Кӯлоб, Восеъ, Фарход ва территорияи Калхозу Обшим 25та ноҳияҳои шаҳри Хатлон оварда мерасонанд. якуним камазе ҳастае ки ба территорияи Хатлон 25та ноҳияш бурда мерасонанд. фарқ надорад Кӯлобай, Восеъ, Фарход куҷо ки набоша бурда мерасонанд. ва инчунин территорияи тобе марказӣ ям Душанбе ҳама территорияш, яъне ки территорияи гӯшаи ванаи Душанбе оварда мерасонанд. ва инчунин мошини майда ам доранд ки мошини майда кади рафта бортона аз замун ҷои кор ё ки аз замун хонатон рафта мегиранд, яъне ки мошини майда рафта аз ҷои кор то пеши камаза оварда мерасонанд. нархи мақсад бор аз кило вобаста мекунанд ва агар айноми канали мо гап занед ба шумо скидка арзон мекунанд. марҳамат, компанияка Ёқуб ба шумо тавсия метиҳем аз номи канали мо гап занед, скидка дорад. марҳамат, албатта бортона рӯй кунед. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар тарафи Ленинград, деҳаи Дарёбуд. ҷои беҳтари ҳамачи дар наздикиш. ҳамагӣ 2.5 сотиқ замин маҳсулот ҳастае ки дудар хона кардагӣ тайёр ҳастае ки як калидор ҳаммом дар дуруни хона, ошхона, баня, гирдаш маҳкам, обсвет ва ҳуҷҷатҳои хона, сатфҳои ремонтчам, ремонтҳои беҳтари хонаи навсох бо ҳамаи шароитҳои замонавӣ ҳастае. наздикиш дар мактаб, медпункт, масҷид, хоб транспорт ва дигар мағозаҳо дигар чо дар наздикиш. мактаб, мағоза, масҷид ва медпункт дар наздикии хона мегӯяд ҳамагӣ 200 метр роҳ аст. як калидор, яъне баняшам дуруда, боз алову хонам халид мақсад тандур ҳама чӣ дорад. инчунин ҳуҷҷатҳои хонам 100% ва обсветчам ҳастае. дастрош намегӯяд хона фурӯхта мешавад бо нархи 240 000 сомонӣ ки бо муомила дорад. мақсад 240 таш мегӯяд савдогари агар харидори аниқ боша мегӯяд бо муомила мекунем. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳиб шуда шахсоне ки аз Рӯдакӣ агар хона халқ кунед, хонаи арзон, ремонтҳои замонавӣ кардем, марҳамат, назар занед, ба шумо маълумотҳои пурраша мефаҳмонанд. хона нархаш бениҳоят арзон астае. лайкҳоро фаромӯш накунед гузоред ва навори моро подписаш кунед. мегзарем ба дим квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки срочно қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, пеши фабрика, тарафи Ленинский район, птица фабрика, хоб пеши коллеҷ ва пеши бозорча, доми новостройка уже ҳама зиндагӣ доранд. як хонага квартира ҳастае ки дар шашум ошона қарор дорад, 34 квадрати метре, боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис дорад. хонаҳо ремонт кардагӣ аст, пеши фабрика, пеши коллеҷ ва пеши бозорча, мактаб ва мағозаҳо дар наздикии шаҳр. квартира нархаш бениҳоят арзон аст ки срочно нархаш 170 бо муомила мешавад. ягон мошинам боша алиш мекунем, болои мошинитоне ки шумо сум метиҳед. агар кадоми сум кардед нархаш 170 000 сомонӣ бардорон муомила мешавад. ин ҳамин рақамҳо мегафони соҳиб шуда ки 24 соат кор мекунад. шахсоне ки мехаред аз ҳамин рақамҳо метавонем маълумотҳои пурраша гирем. квартира дар Ленинский Рӯдакӣ, пеши фабрика ва пеши коллеҷ, пеши бозорча, ҷои беҳтаринае. ҳама чӣ мегӯяд дар наздикиш ҳастае. агар мошинам боша пешро ки ба мошинам алиш мешавад ва рақамҳошон мегафон ҳастае. метавонед занг занед маълумотҳои пурраша аз соҳибашон гиред. марҳамат. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки срочно қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ, пеши Корвон Сити, пеши 7-ум даврӯзаи Корвонда.
роҳи зебошкада ҷошҷои беҳтаринае. шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, Корвон Сити, роҳи мақсад ки зебошка пеши таврӯзаи ҳафтумда. Ҳама чӣ дар пешаш. ҳамагӣ 2 сотиқ замин маҳсул дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастае ки 1 дар топчан, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ, рӯи ҳавлӣ полни худ битон буручата гидаш маҳкам, хона ҳамашон ремонтҳои замонавӣ. об, свет ҳастае, кухнӣ, ҳама чиза ҳуҷҷатҳои хонаам 100% ҷош, ҷои бениҳоят бардор аст, ҷои хуб астае. мақсад мактаб, масҷид, бозор ҳама чӣ дар наздикиш. Ягон мушкилӣ надорад. об, свет, пастяни ҳастае. нарша мега 300 ам мегирем, бу кадоме ки мегира срочнаи пул даракура мега бан хутир нарша арзон фурӯхтесанд. ҷош ҷои хуб. дута рақам аст ки ҳар рақамошон 24 соат кор мекунад. якумаш мегафон 94, инашам ахираш 08. ҳар душон кор мекунад. метавонед занг занен бо қачон муомила ки нархаш 300 муомила доштае срочнае. баромад занг занед. мегзарем ба чорум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон ки бо боғушкатӣ ҳастае ки қарор дорад дар ноҳияи балҷувон, деҳаи Девдор. ноҳияи балҷувон, деҳаи Девдор дар мегӯяд, яъне замини ҳамвор, гидаш маҳкам ва дар дарахтҳои ҳар гуна мевадиҳанда ҳар намуд дорад ки уже калон шудага мега соҳибуш. ҳамагӣ мегӯяд 22 сотиқ мегӯяд замин ҳастае ки об, светш ҳастае, гирдаш поли худ забор, сетка гирифтагӣ ҳастае. ина бо суратода маълум астае. хоб дастсрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 27 000 сомонӣ ки бо ягон сум муомила мекунанд. якта рақамҳои расмӣ ҳастае дастишон, якта рақамҳои ватсап шуда, якташ 81, якташ 33 ҳастае ки дута рақамҳо ҳардушон ай соҳиб шудае. ин аз суратҳои пешаш бо суратҳои ақибаш ҳамаш ҳастае, яъне ки боғ ҳамвор аста, метавонед хонам кунед. ҳамагӣ 22 сотиқ, яъне 22 сотиқи замин астае дар балҷувон, деҳаи Девдор. шахсоне ки агарам халид замини арзон бо мақсад ки бо ҳамин дарахтош кати мехаре, ина нархи бениҳоят арзон астае. бо занг занед қачон муомила кунед, фақат лайкҳоро фаромӯш нагузоред, навора подписаш кунед. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар поёни Корвон, роҳи Навда. шаҳри Душанбе, поёни Корвон, роҳи Нав. духонага квартира ҳастае ки дар якум ошона қарор дорад 39 квадрати метре бо об, свет таъмин астае. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ, термис дорад. хона сурати ремонтҳои замонавӣ астае ки хонаҳо аделна доми 4 ошона астае ки бо тирезаҳош решоткаи оҳанӣ дорад. ҳоҷатхона, ҳаммом, кухнӣ калидор алоҳида мегӯяд соҳибаш. хай бо мақсад ки агар шахсоне ки мегирем маълумотҳои пурраша аз ҳамин квартира мегӯяд то хонара ҳамагӣ, яъне то роҳи калон мегӯяд ҳамагӣ 50-60 метр роҳ ҳастае. хоб тарафи гимназия мегӯяд, мақсад ки гимназияи Нуриддин, ҷош ҷои беҳтарин. нархаш мегӯяд 280 бо муомила мешавад ва рақамош рақамҳои мегафон. дар ин квартира ҳамашон ремонтҳои замонавӣ кардагӣ ҳастае. марамад бо шумо хай занг занед, бештар маълумотша гиред. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар деҳаи Истиқлол. 6 сотиқ замин маҳсул астае ки 4 дар хона кардагӣ астае ки якта калидор, ошхона, баня, кухнӣ, як ду камаз дигар шебен ва дарахтони мевадиҳанда, хона полни худ ҳамаш объекти бо ғишти пухтакати тайёр кардагӣ ҳастанд. бехои хона системош бо арматур ва битон кати омода шудааст ки мақсад ки мустаҳкам ва даврӯзаи нав гидаш полни худ маҳкам. боз баъзе сохтмоношам, яъне маҳсулотҳои сохтмонишам баъзеҳош ҳастае. хона инам халид састен, инам халид ғишти пухта, инам қадар састен астае. хоб гидаш полни худ мега одамо зиндагиро одамои хуба мега ҷош ҷои беҳтарин, ҳамин хел маълумотоша соҳибшон гуфтае. нархи хона мега 250 муомила дорад. 250 омада бинед мега мавқӯътон шед савдо мекунем. шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Истиқлол. ина парашта бо алохона, ошхона баня дорад. ин ҳамин рақамҳои тиселшонае тисела метавонед занг зада бештар маълумотша гиред. марамад. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохта, шаҳри Қурғонтепа, пеши мактаби 12, яъне ки ТЭЦ-да. духонага квартира астае ки дар якум ошона қарор дорад 42 квадрати метре бо об, свет таъмин астае. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ калидор дорад. хона мегӯяд таъмир дорад, яъне ки ремонтҳои нав кардагӣ астае. назди мактаби 12, тез лаби роҳ, ҷош ҷои хубае.
ҳамин соҳибшон ҳамин маълумотро гуфтия. Нархш мега 250 квартира бо муомила дорад. Ду хонага якумошона 42 квадрат, инам хеле сайзда, инам хеле дурнуш. беҳтарин тайёр аст. ҳастай рақамошо дар пули TCL кор мекунам, метавонед ки занг зада бештар маълумотша гирем. дӯстони азиз, шумо дар агарам хали квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ, мошин, ягон техника, маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан боша, мадрам рӯй кунем, мо рекламаш мекунем. Фақат лайкҳои бепула гузорем, фаромӯш накунем ва навори моро полни худ подписаш кунем. Мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. Дӯстон, қарор дорад дар территорияи ноҳияи Файзобод ки территорияи район шуда. Хай маълумоти пурраша мегирен. 8 сотиқ замин астае ки 5 дар хона кардаги аст. дуташ баня, якташ ошхона, аловхона ва 40 таи дига мега дарахтони мевадиҳанда бо астае ҳоҷатхона отделни, бо астае ошхона отделни ва аловхона як таига оғул дорад. гидаш маҳкам обуса дарахтон ва ҳамаш қоидавӣ. 8 сотиқ замин, 5 дар хона мега, дуташ баня отделна. вариантҳои алишам аст, вариантҳои хутора мегад пешниҳод ки нархш мега 250 таи муомила мешав ва ина рақамҳои мегафон шуда. шахсоне ки аз Файзобод агар хонахар ки бошен, марамат хай бо зангзари қачон муомила кунен. сум дар кора мега муомила мекунен, хай бо вариантҳои алишам агар бошон мега метавонед пешниҳод кунед, хай худашон чӣ хеле қабул кунанд. марамат. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор астае ки дар маркази шаҳри Ҳисор пеши стадиони Наҳода ҷойгир аст. духонага квартира аст ки дар дуюм ошӯна қарор дорад. 41 квадрати метр, обсвет аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. хоб теғ паспорт мега дорад, обсвет ҳастай ва дом мега канализатсия ҳам дорад, мега инчунин мега балконшам ҳастай. ду ҳуҷрага навастройка амаш қоидави ремонтҳои замонааш ки тайёра медори зиндагӣ мекунем. хоб балкон амаш қоидави поёни шуда наздаш дар стадион ва магазину дига чиё. нархш мега 230 тай бо муомила меша ва рақамош рақамҳои мегафон аст. шахсоне ки аз шаҳри Ҳисор агар квартира хар ки бошем, ба шумо тавсия метавем, ина метавонед рафта аз бипинед, қачон маслиҳат кунед. фақат ҳамин лайкҳоро фаромӯш накунед, гузорен, навора подписаш кунед. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. бо як квартираи фурӯшӣ астае ки срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ, поёни Корвон гуфтаги астае Сойбӯш. духонага квартира астае ки дар якум ошӯна қарор дорад. 48 квадрати метр, обсвет, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ҳама чӣ дорад. хоб нархш мега 255 тай бо муомила мекунем ва рақамош рақамҳои мегафон астанд. шахсоне ки агар мехарен, метавонем бо маълумотҳои пурраша гирен. шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, поёни Корвон, духонага якум ошӯна 48 квадрат. хайрам ха маълумотша мо да гуфтам, мо ба шумо фаҳмода бо боқимондаша метавонем занг зада пурсен. марамат. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки срочна қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар маркази шаҳр дар Шамсиддини Шоҳин гуфтаги астае Сойбӯш. духонага квартира астае ки дар 4 ошӯна қарор дорад. квадратша нагуфтиянд чанд қай хто мепурсен. обсветш астае ремонт дорад. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни. хоб ҷои хуб дар мега шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Шамсиддини Шоҳин. духонага 4 ошӯна, ремонтош мега 100%. нархш мега 200 тай бо арзон карда метием ва рақамошо рақамҳои вавилон астае кор мекунад. ин ҳами рақамҳои 918 астае. шахсоне ки аз шаҳри Кӯлоб агар квартира хар ки бошед, марамат ба шумо тавсия метиҳем, метавонед ки бо рафта аз пеш бинед, қачон муомила кунен, мега савдо дорад. дӯстони азиз, аз куҷое ки ба шумо квартира, замин, мошин, хона, чизе ки лозим бошад дар комментария пурра карда нависед. агар ки мо ёфтем, якум шумода пешкаш карда видео карда мепартоем. мегзарем ба 12 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар даромадгоҳи шаҳри Ваҳдат гуфтаги астае бинои 18. ҳамин даромадгоҳи шаҳри Ваҳдат мега дом қарор дорад. хай бо маълумоти пурраша мегирен. духонага квартира астае ки дар 5 ошӯна қарор дорад. 53 квадрати метр, хоб обсветш астае, хоб ҳама чӣ обшим дорад. хоб 5 ошӯна мегад 53 квадрат бо тамоми шароитҳои зиндагӣ, ремонтҳои нав. нархша мега 260 мегем, бо арзон мекунем ва рақамҳои 988 вавилон. 260 нархша бо савдо дорад. хай соҳибошо чанд қай ки маълумот мақсад гуфтага мо ба шумо расондем. хай маълумотҳои боқимондаша бо худо занг зада гирен. марамат.
мегзарем ба 13 хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ ҳастад дӯстон ки айнактараш замини фурӯшӣ ҳастад ки қарор дорад дар шаҳри бухтар дар ноҳияи кушонёнда. 6 сотиқ замин маҳсулот ҳастад ки гирдаш полни худ маҳкам ҳастад ки даврӯза дорад, ҳаматарафа мегӯяд ҷои хуб ҳастад. об све дорад, замини ҳамвор 6 сотиқ замин веремика хай нархаш 75 та муомила дорад. шахсоне ки заминхар бошед ба шумо вариантҳои хуб ҳастад ки замин аз шаҳри бухтар ноҳияи кушонён 75 та муомила доштае. метавонем бо занг зада маълумоти пурра шавед. ин буд навори имрӯза. То видеои